соҳаи тандурустӣ яке аз самтҳои аввалин дараҷаи сиёсати иҷтимоии давлатии Тоҷикистон ба шумор меравад ки рушди бомарому назарраси ин соҳа дар даврони соҳибистиқлолӣ беҳбудии сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолии кишвар далели ин гуфтаҳост. муассисаи давлатии беморхонаи ҷумҳуриявии клиникии ноҳияи Данғара аз моҳи марти соли 2014 фаъолият менамояд. беморхона дорои имкониятҳои маҷмӯии ташхису табобат буда дар як вақт ба 150 нафар эҳтиёҷманд хизмати тиббӣ расонида метавонад. мавҷудияти дастгоҳу таҷҳизоти муосири тиббӣ, фароҳам будани шароити хуб ва фаъолияти мутахассисони баландпояи соҳа аст ки ин муассиса дар самти гузарондани ҷарроҳиҳои нодир аз дигар беморхонаҳои ҳудуди вилояти Хатлон фарқкунанда маҳсуб меёбад. шароити беморхона шароити бениҳоят хуб аст. тамоми мутахассисоне ки дар беморхонаи мазкур фаъолият мекунанд дорои дараҷаи олии касбӣ мебошанд. он ҷарроҳиҳое дар беморхона гузаронда мешавад ки дар дигар беморхонаҳо қариб ки гузаронда шуданаш ғайриимкон аст. ин ҳам бошад, ин ҷарроҳиҳои микрохирургӣ ҳаст, ҷарроҳии реконструктиву пластикӣ аст, ҷарроҳиҳои стентгузаронӣ ба рагҳои дил ҳаст, ангиографӣ ҳаст, пайвандсозии гурда ҳаст. ғайр аз ин ҷарроҳиҳои лапароскопӣ, видеолапароскопӣ аз қабили ин корҳое мебошанд ки ба қатори ҷарроҳиҳои нодири қаламрави ҷумҳуриямон ба шумор мераванд. пайвандсози ҷигар яке аз ҷарроҳиҳои нодире мебошад ки ин амалиёт танҳо дар муассисаи давлатии маркази миллии илмии пайвандсозии узв ва буфтаҳои инсон анҷом ёфт. дар қаламрави кишвар баъд аз маркази мазкур амалиёти пайвандсозии ҷигар бори аввал дар шуъбаи пайвандсозии узв ва буфтаҳои инсони беморхонаи ҷумҳуриявии клиникии ноҳияи Данғара бо муваффақият гузаронида шуд. дар эваз намудани узв ва бофтаҳои инсон ҷумҳурии мо дар миёни ҷумҳуриҳои осиёи марказӣ ҷойи аввала мегирад. ин эътирофи умуми ҷаҳонист ва теъдоди ҷарроҳиҳое ки ба эваз намудани узви бадан аз он ҷумла ҷигар соли 2024 агар 101 нафар шаҳрванд ҷигар эваз намуда бошад, то имрӯз теъдоди ҷарроҳиҳои мо аз соли 2012 шурӯъ шуда аз 300 боло рафт ва гурда аз 1500 боло рафт. ин боиси хурсандист ки дар яке аз мушкилтарин соҳаи тандурустӣ табибони мо имкон пайдо намуданд ба натиҷаи хуб расанд. пешрафт ва муваффақиятҳои соҳаи тандурустӣ зери сиёсати оқилона ва дурандешонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба даст омадааст. рушди бемайлону устувори соҳа имкон додааст ки имрӯз дар баробари табобати сокинони мамлакат ба шаҳрвандони хориҷӣ низ хизмати босифати тиббӣ расонида мешавад. дар амалиёти мазкур порчае аз ҷигари духтари 30 сола ба модари 60 солаи бемор ки шаҳрвандони ҷумҳурии Узбекистон мебошанд пайванд карда шуд. имрӯз хушбахтона мо аввалин маротиба пайванди ҷигарро дар ноҳияи Данғара гузарондем. маркази пайвандсозии илм ва бофтаҳои инсон пешрафтатарин марказ дар осиёи марказӣ мебошад ки мо аз ҷиҳати дар регистрҳои байналмилалӣ дар ҷои 4-ум 5-ум меистем аз донорҳои зинда пайванд кардан ва инчунин мо кӯшиш мекунем ки خب این رو در ولایت ها و در ناحیه ها با موفقیت گذرانیم و این بیماران نتوانند که به مرکز همشون روانه میتونند که اونها در منطقه خودشون این عملیات جراحی رو گذرانند و این هم به نفع بیمار و هم نفع مردم میباشد. در آینده نقشه داریم که تمام همین بیمارانی که مبتلای چنین بیماری هستند پیوندسازی آنها در همین مرکز گذرانده شود و امیدوار هستیم که در همکاری همین کار ما ادامه یابنده می باشد. мавриди зикр аст ки дар кишвар қонун дар бораи пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон амал мекунад ки он асосҳои ҳуқуқии пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон, ҳуқуқ ва уҳдадориҳои донор, бемор ва муассисаҳои тандурустиро муқаррар намуда муносибатҳои вобаста ба пайвандсозиро ба танзим медарорад. Салоҳиддини Неъмат, Завқибек Абдурахмон, ноҳияи Данғара, Ахбор.